ҳамдиёрони азиз, 11 сентябри соли 2024 қарор дорем дар чашмаи Авҷ ноҳияи Ишкошим ва омадем назар ба гармчашма дар масоҳати 200 метр пасттар аз сатҳи баҳр қарор дорад. Инҷо гармтар, дарахтҳояшам нисбатан калонтар, меваҳояшам анча басифаттар мебошад. ҳоли назди чашма рафта бознавор мегирам. ин аст Авҷ. инқадар як зебо манзара, кӯҳашро бинед, мана ин кӯҳистонаш, мана ин дарахтҳояш, мана ин тарафашам кӯҳ, ҷойҳои истироҳат аст, ошхона дорад. Мана инҷа ошхона аст. мо аз роҳ омадем, хӯрок дархост карда хӯрок хӯрдем, хай шӯрбо хӯрдем. албатта шӯрбои хонанею шӯрбо хай мешавад диетически. баъд тарбузи худамонро оварда будем, баъд ангури навъи искандариро, кишмишро, ки бо ан ҳамин нони ҳамин ошхонаи чашма бисёр бомаза меравад. мана ҳамдиёрони азиз дидед, кишмиш искандарӣ 4 рӯз аст бо ҳамроҳии мо сафар карда гаштааст, сараш дар накардааст, яъне ки транспортабел небудааст. ана ҳамдиёрони азиз, ин навор буд аз гармчашма. манам хел мавзеъҳо дорад. хел кӯҳистонои баланд дорад. мавзеъи бениҳоят зебо, салқин. хай бо ҳозир дарони чашмаш роем ва шумо нишон медиҳем.